ассалому алейкум тамошобинони азиз, хуш омаден ҳама каса ба канали мо. рӯзи ҳамаи шумо ба хайру шодӣ бошад. рӯзи гузашта видео мондагӣ будам канал ютубумда. ҳама пурсидан ки шумо дар Тоҷикистонен, Россия омада буден. Не апа ҳаромада Россия ҳам, лекин видеоҳои Тоҷикистон ма мондестам. имрӯз охирон видеои мо аз Тоҷикистон мешавад. раҳмат барои дастгириётон, барои комментариётон, барои суханҳои беҳтаринтон. ҳама смсҳоро хондум, комментариҳои нависагиа хондум ва бисёр савол кардиам подписчикои навмон ки Саида ту чанд солаи? Ман 32 солаим. соли таваллудам 1992. соҳиби 3 кӯдак. тамоми таърихи ма дар канали ютуби ма ҳастай. хоҳишмандо тамошо кунед ва шахсонет ки суханои беҳтарин нависен, миннатдорӣ бепоён ма мерасонам боз ҳам. ва имрӯз охирон навори моро аз Тоҷикистон тамошо кунен. имрӯз мигем лаҳзаҳои охири мо буд дар Тоҷикистон. ва боз ҳам фикри ақидаҳои худтона оиди кор дар комментария бинависен. ва шумо чӣ гуна тайёриҳо дидесен барои мактаб, ирам дар комментария бинависен. барои мо намедонам ихе дафтар дар кор ва ихел дафтар дар кор. аягом мигем ки китобхонаву аягом ҷои қалам дафтар мефурӯшам наёфтум. через Валберг заказ кардагим, ждат дорум. уже ҷои мо камкам ханакак шуда. ирӯзи дароз борон буд. уже бигем ки дар Россия ханаки тамом ба фикрам. ана Михаил апаухари азиз оиди кор бисёр дар WhatsApp дар комментария нависен ки дурӯғ мегӣ, ротасиё мекунӣ, менависем ҷавоб намедиҳӣ. апаухари меҳрубон, шумо бисёрин махадам тоқа. шумо вақте ки нависен ами 1 соат 2 соат ки ҷавоб надодум, аломати саволро кунен, ман ҳатман ҷавоб медиҳам. ман почти 24 соат дар телефонам, почти 24 соат кор мекунам. командае ки калон ки дорум, қатъёшон кор мекунам. барои ҳамиқа оиди кор рақамҳои WhatsApp ма мемонам. дар WhatsApp бинависен. шумо ждат накунед ки айбан 3-4 моҳ мегзара ё ки 1 сол мегзара ё ки чанд қа мегзара. ҳар як лаҳзаҳои зиндагӣ ғанимат. барои ҳамаи шумо тамошои хубро таманно дорум ва оиди наворҳои ман фикри ақидаотна дар комментария бинависен. иҷа хонаи апамай тамошобино оши бурида кадагӣ буд, файродмон кадагӣ буд. қати апаи дигарим омадам. барои апаи дигарӣ мепурсен, вая мумкин нест на нишон додан, на овозша бировардан дар канали ютуб. шавҳараш иҷозат намедиҳаша. барои ҳамиқа ваям дафъабалӣ кор мекуна, лекин бигем ки ручной кор мекуна. ваям золатои директори компанияи Фаберликай. ҳамаи апаҳом занҳои пешқадаманд. ҳамашон дар кори худшон новобаста ки зиндагиашон тенҷам боша, ҷиддӣ кор мекунанд. иҷа тамошобино 2 рӯз пеш бигем ки рӯзи Новосибирск рафтан май як директори нав дар командаи ма, директоре ки нав директор шид, ҳамроҳи ма 2 сол кор мекунад. нав звания директориро гирифт ва ба тамоми аҳли командаш дар чойхонаи Сайёҳ файрод карда буданд. хе меҳмондорим карданд. бисёр ҳам як суҳбати ҷолиб гузарондем. оиди бизнес, оиди пешравиҳо гап задем. бо аз наздик ҳамроҳи ҳамдигармон шинос шудем. тамошобино ина имрӯз распаковка мекунем. рӯзи гузашта мо ресторан мешава, намедонам, хулоса дар муҷбаи Сайёҳ қати якта директор ма командашон қати бай доштем, вохӯрӣ доштем. туҳфаҳо аз тарафи духтаракҳои команда. санктаи тиллоӣ. ина машоаллоҳ, ин хушрӯгия бине. красота вообще. что за красота. иҷа сураи валқадр боша, намедонам сура, хулоса инаи китоби Қуръон боша. ози ҳуй кунам каниям бор.
Так. Чужой мечта уша. І духи буде. Духи. خیلی دخی بده. بریم خشگیری. بخش رو ماشاءالله. دخیه؟ ها این دخی بده. بخش رو که خلاص نیویه. این یک متاج دی متاج داشته کنده دی متاجش چیه؟ تا ایجاش جوی نماز بده. تا جوی نماز. خیلی ایشه بینه. ایشم صندوقچه کیلویی چیزی کیلویی دارنده درنشان. Вот. ایشم هم خیلی داشته. ایش لیچه داشته. لیچه باشه تخشرش. الله یتشته محمد نیستگی. ایش چی باشه؟ ایش کتابچه قرآن باشه. برای ماشین ایام به فکرم. یکی کنی так نه کتاب قرآن هم صحیفه های کتاب قرآن ماشاءالله عجایبات کدیانا так چخیلی بود ای دیمه تجشته انا جوی نماز یم دوتا جوی نماز باشه دوتا جوی نماز вот такая красота رحمتی کلان برای دخترای کمانده تماشابینا امروز با یک روزی دیگر همتون ده سلام علیکم چخلین سوزن خوبین سلامتی فرزندو اهل اویله من نه سوز امروز ما یک لیدری با قوت نمره یکی تاجیکستان که چی بخوری داریم در رستوران یک سرای نو آمدیم دختران تماشابینای عزیز استیک زکس کردیم همه چیز زکس کردیم انشالله که جدت داریم خیلی میوه‌های نریز که کرسته کده آوردیم تربوز نگاه کنیم شمشیر برید خیلی صحبت ما خیلی دراز دوام کرد همش ویدیو نکردم به همین جنب بس کردم السلام علیکم تماشابینان عزیز همه کسا سوزن خوبین امروز آخران لحظه های ما در تاجیکستان پگاه دیگه اوجه بامداد کچیده خانه خودمان میشیم امروز تماشابینا اهل و عائله ما یک سرای فیروز کردم آچما اکاما اپاما ینگاما جیاناما از بس که ما در خونه پچتی در خونم نبودم فقط کار میکردم یا خونه یا خونه اپام خیلی بگو خونه خودم هر خلا زندگی کردم یکان بار خونم فیروز چون کرده بودم این همی رستوران فیروز چون کردم ساعت 6 بران کدگی بودم سحر کتی گفتم سالاد پالاد میوه چیوه همه چیز شبمونه های زیخش تبارو در روحن های زی میرسن вот я сегодня ما خدم مدلی خدم بودم در ویزاژیستی خوندستم خدم مکیاژ کردم ام خیلی نشدم آمدم نم خیلی تماشا بینم вот такая красота اینجا به حد کلانه جای 30 نفره زیاده داشته кондиционер کار کردستیم خوشرو عجایبات امی جای اویلوی نم خیلی تماشا بینم вообще суперский джой. Мустафа. А что? Понравился здесь тебе? Идем Чего не учить тебя? Я что-то покажу. Что покажешь? Что понравилось? Да. Не трогайте руками, не трогайте. Смотри. Да, я знаю. Я нашел туда конек. Идем. Не все смотрю на это. А? Не все смотрю на это.
Что? У них нету интернета. дигар меҳмоно ки омадан рости гап характере ки дар пеш як каси дига видео кардана надорум. дига ҳами хел видео накардам. камтарак ай пада чай шашликчон беҳад хирсан шудам. амия навор кардам ба ҳами тамом. салому алейкум тамошобинони азиз. роҳ ба сӯи хона. не кулакура ёд мекунем ака. кулакои хушрура. мо тамошобино рафтаестем Новосибирск. Маша аэропорти Душанбе ҳоҷи одаморо наемонанд гӯянд. аввал метро омадан ҳоҷирон намемонанд. шуна ба иҷо талпа мешавад. ёрдамшо накардем. тамошобино ина мо соқу саломат расидем. гуфти бачам дом милый дом. ана янгам уйгурский лагман када овардай. пеша ки ай мо хона даруна хушрӯ кадай ташкилиё ай рӯи миллион кудако хирсан. ҳоҷи мо бовар кунен ина ҳатто сумко айдай дар гирифтагӣ нест. инами полни кулча ҳай. хай падарка мадарка барои ҳама чи ҳаст. фақат ам кулчаи дедонӣ мечтар мекунанд. худо ба шукр ҳама хонаҳо тозаҳаки озодаҳаки хушрӯча кудако хирсандӣ доранд. қати бачаи акам хирсан шудям. сигим охие муҳаммад ай диванаш намефроям. муҳаммад ай диванаш намефроям. как ты? скажи пожалуйста. как себя чувствуешь? ты рада, что мы пришли? а? соскучился? и сигиме хая даструта бушу. я либос парта алишка бачаҷон биё лагман када янгаш бихӯре. субҳ бахайр тамошобинони азиз. якум рӯзи мо дар Новосибирск. соқу саломат омадем, расидем. ҳами дуромадагим как будто ма дига ҳош надорам. ҳами хохови сахтам бурдай. янгам ҳама сумкома ҷобаҷо кадай кӯдакоя нигоҳ кадай. як вақт мехезам дунё тишина. янгам рафтай. хаба кӯдакора обозӣ дуровардам ҷобаҷо кардам. шона намози хуфтан ма хондам. хо рафтам бомдода хондам. қуръон ма хондам. ҳамқа қуръон ма ёд карда будам. саҳар кати як стакан чӣ хӯрдам. тадруни ову лимон дохтам хӯрдам ки борон борид. ма ҳамқа борона нағз мебинам. тамошобинам асобинанами домона плашаткамон ҳама тарафа беҳади бад маҳқулайма. хонам ҳами хонам беҳад айбайни ҳамқа хона ки гирифтам маҳқули сахтайма. и хонаҳо и плашаткаш и территория ҳамаш дар ҷошайда оромӣ. моштум инҷа рӯ барудай пишти ҳами дарахта наметова. дарахтако калон шудиян. бигем ки 2 моҳ набудем. 2 моҳ набудем. саҳар кати бомдода хондам. дворник қати занаш ҳама иҷора руфтан тоза кадан ва борон борид. хай зер шуд. анам хали тамошобино худо ба ҳазорон бор шукр барои ҳама инами нозу неъмат. барои инами вақтои хуш. сами главный саломатӣ набошад ягон читам намефорад. саломатӣ ҳаст. фарзандо соқу солим дар пешакам. хурду хӯрокмон айрӯи миллион. худо ба шукр бизнеси беҳтарин дар ҳама тарафа мигем ки дар ҷош. дар ҳамаи чи дар ҷош. худо ба ҳазорон бор шукр беҳисоб. вақте ки одам шукрона мекуна бо неъматаш афзун мешава. бо худованд бараката зиёд мекуна. я фаромӯш кардан дар кор нест ки ҳар як хушбахтӣ ҳар як давлат моликият ҳар як чиз ба проблема аввал меояд.
зиндагии шумо дар проблема мешавад. сабр каде, тоқат каде, ай проблема гирифтан дар кор нест, ҳал кардан дар кор. ҳал каде, шукрона ки карде, баъд худованд барои шумо рӯзои беҳтарина насиб мегардонад. ношукрӣ кадиву ҷанбаз кадиву проблемада хта ай даст додӣ, ҳамаша ай даст месӣ. барои ҳамин қадр дар кадом ҳолате кадомет ки набоше, ман ҳамаи шуморо мефаҳмам, лекин пеш аз оне ки шумо дар мо ҳолатҳои сахтен, аввалаш худованд ҳаст, бо сабр боша, иншоалло ҳамаш мешавад. хали балконак ман ёд карда будам, и пледак ман шуфта будам пешай рафтанам, даича монда будам, ҷои чойхӯрим, ҷои қуръонхоним, коркуним. фатимашка ховай духтари красавицаи ман ховай. ҳам қабозие кадан, ҳамаи ҷо порядкай ба ғайри калидор, барое ки сумкора гирифтан дар кор, и либосора гирифтан дар кор. иёш бо адел надая сумкаи дига будан, бечораи ангам надида иёша. ҳамаи ҷо гем тоза хушрӯ. динаиқа харид кадам, ба приложение самокатам харид кадам. хали вай салафанда қилча ҳай, лагман, ҳамаи чӣ ҳаст. мевачива гирифтам, мороженое порожне гирифтам. ҳозир раштам як холодильника гирон кадам. инам хали як стакани лимон хӯрдам, барое ки 1 кило фарбештам. ман бояд 1 кило похарошам. 1 кило фарбештам. инам хали видеоҳо иншоалло бо давом дорад.